Альма Продакшн представляет. Черкак, джошиди тески? Ай, дар ты ҷонам дар даҳанат монам? Чӣ афтаяте? Чокат? Чӣ чокат афтаби? мо ҷои кора трасса нарафтестем. Қурбон ту перевеличиват кадести. Чӣ хали перевеличат охи? Ман мардак, ман омӯз дорам. Инам ёз мерем ҷуро мебинад, тра чӣ меган? Охай ман ҷурои туда чӣ кор дорам? Ту кор надоша бошӣ ва ё кор дорам бовар кӣ. Инам халая ҷои мода ялинги янга ҳалолай меган. Мешинан ҷубори кунда тамошо када. Понятно? Понятно. Дар берунонам даже бигардем, ҳама меган ки вайра бизо намекашад. Ҳеҷ кай чӣ намегад, дар центр ҳама хали мегардан. Ҳама мегардан меган шаҳрбандагира бие. Ҳеҷ кай чӣ намега, асри 21 Инам ман ҳозир гуфтам. Чӣ меги? Чӣ меги? Шарманда. Чӣ мақсад дорӣ? Чӣ меги? Что тебе надо? Либосота алиш кун. Ага, щас. Ира бине. Шарманда. Любите там друг друга. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Подписаться когда больше круто баном-то. О, ана алабая диди. Асп да, асп. Сани асп. Одаме ка? Ой, духтара нигоҳ кӯ, ҷигароша бихӯрам, ҷигароша бихӯрам. Духтари хола амада язна дар кор нестай. Боя борга мегум духтари хола амада язна дар кор нестай. Ҷигарота бихӯрам. Шудай! Духтар, ин гуфтааст ки бу ваъда ба ногоҳ домод дар кор неми. Душанбе будааст, савчик будааст, нофаҳмоме. Ба вақтар гӯйтон неми бутум их чие нафаҳмида. Чӣ не? Лекин масъали ҷигар ба ганда перебор ки диде брат. Чӣ мехӯри то мангара? Рафтем. Нафаҳмидам. Я хеле говорю. И мана номер сафед мекунад. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Подписаться когда больше круто баном-то. Пага биё мали. Давай. Чокади. Салом. Бахрамат. Куҷо мерем? Бесидам ҷа я минут бес. Ё беха. Чокади братсози. Чи, пага қиртохонаро ҳуй мекунам. Сағрачора ҷамъ кам, мара биқи биё. Давай. Ой, куҷо бирем? Инамҷо бе. Инамҷо бе. Эй! Чокади созӣ. Пага қиртохонаро ҳуй кадеса, ҳамара биги биё мали. Безор кади ту. Да. Охай гуфтан дар кор амара. Охи дар пеши ҳар яташи сода гуфтан дар кор нест. Бесинас, бес. Эй! Нум тафромиш кардам чӣ буд? Қиртохонаро пага ҳуй мекунам биё. Охи хи намеша ҳамара гуфтан дар кор охи. Ҳеҷ ка пага намеёя бад охи. Бояд бифаҳмам ози ама. Не, тамом мери. Агар нагем ки мегад дига. Абу маълум аби. Чокадар. Хоя хушру биша чикошида. Охи чокадар. Сара калкадар. Phantom.